Ҳафтаи оянда нишастҳои хабарии вазорату идораҳои Тоҷикистон оғоз мегардад. Дар ин нишастҳо пурсишу посух байни журналистон ва раҳбарони ниҳодҳои давлатӣ сурат мегирад. Ин як нав ҳисоботдиҳӣ ба мардум аст. Ҳоло меравем ва аз мардум мепурсем, ки ба мансабдорони давлатӣ чӣ суол ва ё чӣ дархост доранд. Бачам дар турма, ин сол сеюм сол шудааст дар турма. Мехоҳам, ки ҳамин Тоҷикистон биёранд ша. Хай, ман рафта бинам ша. Бачатон дар турма куҷода? Намедонам ҷоша, яким турма Ленобода, Хуҷанд. Маориф, дар бораи беҳтар намудани вазъияти ваи хонандагон, дар вазорати нақлиёт боша, беҳтар намудани соҳаи нақлиёт. Соҳаи нақлиёт чӣ мушкилӣ дорад? Камбуди бисёр дар соҳаи нақлиёт. Мисол, рафтуомади хатсайру ба танзим нест, мешавад қариби соатҳо дар остановка мунтазири вай местем. Шумо гуфтед, ба вазири маориф ҳам суол доред. Чӣ суол доштед ба вазири маориф? Баъзи мактабҳо беҳтар мешид, бо ҳаст, баъзе камбудиҳо ҳаст дар мактабҳо, нарасидани кадрҳо, бахусус дар фанҳои математика, физика. Ҳамин камбудиҳои ҷиддӣ ҳастанд. Ман пенсияам кам мегирам, 150 мегирам, манда ҳичи намеша. Тем более ман инвалидим, ҷигарим цирроз, печень. Баландтар кунед, манда намераса, ман ҳеч ки надорам. Ман чӣ дорам, ки ҳамин почам камта маибаи, мақсад, кӯмак кунанда, мақсад, ёрдам кардам накора. Варикоз шудага, бояд амра табобат кардан накора. Ай пости нуҳум, яъне главный пост, то Ваҳдата, шаҳри Ваҳдата свет неста шаво. Хоҳиш мекунем, ки свет атиям. Чӣ қадар шуд, ки инҷа барқ нест? Ман дар Русия будам, 3 моҳ шуда омадагим, неста свет, надидам, шабона неста. Дархости манам, ки бачаҳои донишгоҳона бимонанд, бихонанд. Яъне ба армия набаранд? Хай, баранд одамоне, ки намехонанд, бачаҳое, ки дар кӯча мегарданд, онҳоро ба донишгоҳҳоро ба майли худшон бимонанд. Чӣ дархост, чӣ савол доред ба вазорати? Ягон савол надорам, ҳамаш тенҷай, созай. Пенсия намехоҳед, ки пенсия баланд шавад? Пенсиям, хай, шукронаи Худо, созай, мешава, ха. Чӣ қадар мегиред? 380 сум, 50 сум зиёд кардам, 380 сум. Хай, шукр.